ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар назди чораҳаи Якачинор ҷойгир мебошад. Дар ин ҷо цирк, аз ин тараф роҳ ба сӯи Правсоюз, аз ин тараф роҳ ба сӯи 46 микрорайон. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. ҳамин бино. бисёре баъд гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. аз ин тараф ҳам роҳ аст ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. аз 18 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯшимон дар сеюм ошёнаш ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. якхонага духонага кардагиан бо масоҳати 52,8 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 18 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона ин бошад ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва 2 ҳуҷраи истиқоматӣ. дар коридор дӯстони азиз системаи вентилятсия кардагӣ. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хотир расо мекунем ки соҳиби хона дар таъмири ин хона маблағи зиёд сарф кардагианд, чунки барои худашон тайёр кардагӣ буданд, аммо ҳозир аз сабабе ки маблағ лозим аст мефурӯшанд. ва ин бошад дуюм ҳуҷра. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед терраса ҷойи холӣ ҳаст. метавонед дар оянда як қисми ҳамин ҷоро аз худ кунед. оиди ин масъала маълумоти дақиқро аз соҳиби хона мегиред. дӯстони азиз, занг занед, маслиҳат кунед. ин биноҳои назди сирк мебошад ва ин биноҳои Якачинору Правсоюз. ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. дар дохили ҳоҷатхонаву ҳаммом низ системаи вентилятсия ҳаст. нархи хона бошад 720 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. хотир расо мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.